ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони канали Мошин Бозор ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Як бародари тоҷикмон аз давлати Хитой трактор равон мекунад то Тоҷикистон. Дӯстон, хулоса, агар барои шумо мини трактор дар кор бошад, ин видео барои шумо. Ин видео яке аз видеоҳои беҳтарин шудагиай. Видео то охир тамошо кунитон, ба канал обуна шавитон, барои хизматҳоямон лайка пахш кунитон. Дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мо сар кардем, рафтем. Трактори навбатии мо Volong 804, соли барориш 2025. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем. Дӯстон, 4VD, скоросташ 8+8, нархаш 100 000 сомонӣ. Телефон барои тамос 992 808 86 86 22. лайка фаромӯш намекунем. Дӯстон, ба канал ҳатман обуна шавед. Трактори навбатии мо мини трактор Volong 804, солаш 2025. Доставка то Хуҷанда дорем. Нарх 80 000. Телефонҳо дар рераи экранҳои шумо. Трактор Volong, солаш 2024, 80 қувваи аспа дорад. Дӯстон, 4VD 4 силиндра. Доставка то Хуҷанда ҳаст. Нархаш 107 000 сомон. номерои WhatsApp 992 808 86 86 22. Ина Равшанҷон, ина як трактори дигата, ина гуселочка дестем. Ина соҳибишон гирифтам. Ина соҳибош даволния, хурсандам. ҳаракат кунем. Заказан? Фақат заказ. Ина гирифта обкатка кардан, а? Сад фоиза ҳай кардем, дидем, аҷоибот аст. Чӣ дакаҷон? ҳазор рамат. Майли, хуб, роҳи сафед шумода. Трактори навбатии мо Volong 904, соли барориш 2025. Дӯстон, нав 4VD, скоросташ 8+8. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем. Нархаш 135 000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 992 808 86 86 22. маълумоти бештара занг занед ва аз худи соҳиби трактор гиред. Дӯстон, лайка фаромӯш накунед, ба канал ҳатман обуна шавед. ҳама рӯза аз нарху навои мошинҳо Ина Равшанҷон, соҳиби трактор. Ина ҷурака, аз тараф шаҳри Туз. Ина трактора қабул кардам. Ина гавзана чӣ хеле акаҷон трактор? Трактор соз ина кадаги вадашта овард мобайни я мода. Заводи кардем дидим. Насипоша майда ҳайкада мерем. Навбаи шаҳртуз. Ина акаҷон насиб кина, ҳама монда насиб кина ин тракторо. Илоҳим. Майл акаҷон, хош шава. Каси одам қизиқ дошта боша, ина заказ кина, гарантия бидай. Ина мебиёра, ина адресаш Душанбеда, растамошка, пастамошкаша гада метия. Бас савда мекунин. Чӣ хел трактор заказ кунин, мебиёра. Одами боварӣ бидай. Шид раҳмат акаҷон, бош саломат акаҷон. Трактори навбатии мо Yuto 954, соли барориш 2025. 4VD, скоросташ 12+12. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем. Дӯстон, нархаш 290 000 сомонӣ. Телефон барои тамос дар экранҳои шумо. Ина трактори навбатӣ. Ина соғ саломат расид. Ина пеш хонада эвакуатор овардем ша. Ина бача соғ саломат, ина соҳибиша ина меспорем. Ина машин трактор ягон камбудӣ надора. Ҳамаш хубие бача. Трактор 904, солаш 2025. 4VD, скоросташ 8+4. Дӯстон,
доставка то шаҳри Хуҷанда дорем дӯстон. Нархаш 128 000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 992 808 86 86 22 дӯстон. Тракторҳои заказ кунитон ҳатман ҳамун рӯзи гуфтагишон бе рафта мерасад ё аввалан ба вақтар рафта мерасад дӯстон. Гарантияш кади бехавотир. Видео гарини зур буромадай то охире тамошо кунитон. Лайка фаромӯш накунитон дӯстон. Ина Равшанҷон бачам. Ина дуюмги трактортам ока ина бурдеста. Ина ҳамаша проверка кард. Омад бовария охи ҳама тинҷа охи. Ина бутонек бачаҳо заказ кинед. Ина сог салом ина гарантияш кади мебиёрам меспорам. Ина трактор дуюмги ина. Ина музика камон. Самсамир магнитофон сафури. Ина кай филмшо хурсанда. Ина проверка бересия. Иш даунҷа, иш даинҷа. Ина ҷуроҷан ҳар ҷоҷа споридем. Соғ саломат соҳибош да. Иншоаллоҳ хурсанд шудам. Трактори навбатии мо Volong 804, соли барориш 2025, 4VD, скоросташ 8+4. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем дӯстон. Нархаш 90 000 сомонӣ. Трактори навбатии мо Sito 1204, солаш 2025, 4D, скоросташ 12+12. Кондитсионер, компрессор, люк, MP3, короче полный наворот дӯстон. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем. Нархаш 155 000 сомонӣ. Номерои ватсапашон 992 808 86 86 22. Трактори навбатии мо Zonglian RK 904, соли барориш 2025, 4D, скоросташ 12+12. Кондитсионер, компрессор дорад дӯстон. Веси трактор 4500 кг. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем. Нархаш 260 000 сомонӣ. Телефонҳо дар рӯи экранҳои шумо. Трактори навбатии мо Yuto LX 904 дӯстон. Солаш 2025, 4D, скорост 12+8. Кондитсионер, компрессор дорад. Веси трактор 4500 кг. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем дӯстон. Нархаш 260 000 сомонӣ. Номерои ватсапшон дар экранҳои шумо. Плуг. Доставка то шаҳри Хуҷанда дорем дӯстон. 330 кг 20 000 сомонӣ, 470 кг 25 000 сомонӣ, 590 кг 35 000 сомонӣ, 720 кг бошад 50 000 сомонӣ дӯстон. Номерои ватсапшон 992 808 86 86 22. Лайка фаромӯш накунед дӯстон.